Салом алейкум, хуш омадед ба пулкоркуни бобогӣ. Имрӯзи видеои мо дар бораи як намуд телеграм-бот меравад. Через ӯ телеграм-бот шумо сум кор мекунед. Ҳозир ма ботам мешавад, нишон медиҳем чӣ хел тарзи кор карданша, тарзи истифодабариша, тарзи пулкоркуниша, ҳамаша нишон медиҳем дар видео. Видеоро толхиша тамошо мекунед. сайр мекунед бародарони азиз. Чӣ хел ин видео бот чӣ хелияй, пешакӣ гап мезанем. И вот ранги ноткоин бот, яки хамстер комбат, ки видео карда будем дар бураш, подобиям хеле, номи роз мефаҳмед. Ина бародарони азиз, номи Bloom аст. Шумо черези сум чӣ ҷамъ мекунем, чӣ монета ҷамъ мекунем, баъд монетотуна мефурӯшем бародарони азиз. И Bloom ранги ноткоин ҳасте, ранги ноткоин ки аввал биромад буд. Одам бозӣ кардан, монета ҷамъ кардан, сумашона фурӯхтан, ози сум кор кардан. И Bloom ҳам хеле сум ҷамъ мекунен, листингиш биромад, шумо метавонед монетотуна бифурӯшем. Чӣ хел бода медроем, бародарони азиз, силкаш дар закреплёни комментария ва описании ҳамин видео ҳаста. Медроем через силкаи закреплёни комментария. Шуморо анам хел меню меёра, старт меҷихем. Инҷа поён дар бародарони азиз нигоҳ кунед. Launch Bloom нависондагӣ поёнишда канал шай join и группашон бародарони азиз, намедонем группашон зиёда аз 15 миллион одам дорам, 15,5 миллион одам. Шумо инҷа подписатсия буфуратон подписатсия мекунед, инҷа новистиёшон ҳамаш дар онҷа меброяд. Launch Bloom меҷихем бародарони азиз. дар омадест азиз, загрузка рафтест. Инҷа нигоҳ кунем бародарони азиз, и аккаунти дигари моем, через и аккаунт биромадестам, барои ки аккаунти главнимда билет надоштем. И билетҳои бародарони азиз, дроп гейм нависондагиеку 2 дона билет дорам, ҳозирашта метавонам дубор бозӣ кунам. билет чӣ хел метавад сайт, ина шумо якум рӯз медуроен, якта билетон метавад, дуюм рӯз медуроен, 2 метатон, сеюм рӯз медуроен, 5 метатон, чорум рӯз 7 хеле байни ҳафтада ҳар рӯз шумо дуромада хел билеттон додан мегира. Баъд шумо метавонед через ҳамон билетҳо бозӣ кунед. ҳозир баъд тарзи бозӣ карданша бадтар нишон медиҳам, ҳозир дар бураш гап мезанем камтар. ин поёнда нигоҳ кунед валет нависондагӣ, валетиш бародарони азиз имрӯз биромад. Метавонед кошелёкҳои тонтуна пайваст кунед дар ҳамин Bloom сайти Bloom. И кошелёкаш имрӯз биромад бародарони азиз, аввал набуд кошелёкаш. яъне ки вақти кошелёк биромад мумкин як моҳ пас ё якним моҳ пас бубурояд дар биржа фурӯхтани монетош. Метавонед баъд сум кор кунед. чӣ хел кошелёка пайваст кардан, инҷа connected wallet меҷихед, автоматик пайваст мекунед. Тарзи пайваст куниша баъдтар нишон медиҳам, ягон видео мекунем дар бораи тарзи пайваст куниша. баъд поёнда сурати китобчаория таскс нависондагӣ медроем даронаш. инҷа нигоҳ кунед, подписатсия мекунед, ютубшонда подписатсия мекунед, видео тамошо мекунед, ҳамаи миё нигоҳ кунед, монета метавад, нигоҳ кунед, подписатсия мекунед, 300 монетатон метавад, 300 Bloom тангаи Bloomтон метавад. ё заданиёй метавонед иҷрошон кунед. заданиёе ки подписатсия мекунед, то видео тамошо мекунед, ё метавонад шумо монета бития. ҳом медроем бародарони азиз, ё ки пешаи ҳом биромадам, friends медроем. инҷа шумо метавонед друзья добавить кунед, invite a friend пахш мекунем, инҷа send, яъне силкатуна чӣ мекунед, рӯй мекунед дар ҷурӯтон через шумо медроед ва чанд фоизи ҷурӯи шумо вақти мо бозӣ мекунад, чанд фоизиш дар шумо меяд. ҳом медроем, чӣ хел бозӣ мекунем, play нависондагӣ, инҷа play меҷихем, нами савзакура меҷихем болошонда, ҷамъ кардан мегӯяд, яха меҷихем, вақти нигоҳ кунед, инҷа бомбаро ҷиқида мекафа. яха меҷихем бародарони азиз, нигоҳ кунед, ҳама стоп мешавад, тез монетаро вибр мекунед. кадоме ки iPhone дорад, на бомбаро ҷиқидам, 0 шид, инҷа ҷамъшидагиҳомон 0 шид.
кадоме ки iPhone дорам метавонад нахе яна лайфхак ҳастин намечухе экрана нахе гирифтан мегирен нигоҳ кунед уже ман ноҷа қидаи хеле чили мараф бурда овардестам автоматик гирифтестияй дидем бародарон бо методи нахе болоша пахш кардам гирем уже 100 та ҷамъ кардам уже як билети дига монда нигоҳ кунед ду билет доштем якташ монд анам хеле бозӣ мекунем инҷа шумо дан як намуд сафедак мебуре уже маҷа қидагиам амра шумо меҷиқен сум ҷамъ кардан мегира ҳар 8 соат пас ба шумо 57 60 монета метиҳад инаем буд бародарони азиз тарзи сум кор кардани мо через сайти булум яъне боти булум шумо бидроен бародарон через силкаш дар закреплении комментария бидроен хеле монетаатона ҷамъ кунен бо наздикӣ дар биржа биромад шумо метавонед монетаатона бифурӯшен гуфтагианд ки чем нархи хамстер компата нархи бисёртара гуфтам як монеташ бисёртара чем аст хамстер компат инам хеле бародарони азиз бидроен сум кор кардан бигиред